Ҳами карота гирифтем, короче говоря. Ана, 3 метр дурозиш, 2 метр паҳмиш. Короче, тахташа мерем, меёрем, 1800 туғрида. Короче, додак, материалаш мобайн қати, ғавси бадам не, тиники бадам не, средний қати да. Ана, мешава, хеле уроди бад нестай да, соза, нормально. Просто нами гилош мода маъқул шид. Ахир астак, тиники бадам, ин гилош созайда. Короче, инаиш материали ғавса, иш 2,5 ҳазора, ишам 2,5 ҳазор. Гӯш мисол, материали камтарак чия, 2000 гуфт, 1800.